салом дӯстон, бозии Лигаи Чемпионҳо ягона рақобате нестанд, ки дар футболи Аврупоӣ ва дар мусобиқаҳои ин қора арзандаи тамошо ҳастанд. Ҳамчунин Лигаи Аврупо ҳам мавҷуд аст, ки дар он дастаҳои номдортарин дар мавсими ҷорӣ иштирок меварзанд. Ҳамакнун дар мавриди бозии шаби гузашта дар мусобиқаи дуввумдараҷа бо иштирокчиёни сатҳи авваландараҷа суҳбат мекунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, то ки ин видео ба дигарон паҳн шавад ва албатта беҳтар аст, ки ба канал обуна шавед, то аз видеои нави мо бехабар намонед. мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои топ-5 чемпионати Аврупоиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. саровол дар бораи бозии дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Бетис ҳарф мезанем. МЮ бо голҳои Решфорд, Антони, Бруно ва Векхорст пирӯзии калони МЮро таъмин карданд. Ин дар ҳолест, ки қисми аввал бо ҳисоби баробар 1-1 ба поён расид. Тенхак пас аз бозӣ чунин гуфт: нимои якум бояд бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи мо ба анҷом мерасид. Ин иштибоҳи мо буд. Дар хатти ҳамла имкониятҳои зиёди голзанӣ доштем. Нимои дуввум ҳамаи ҷои худро пайдо кард. Пас аз он ки ду бозингари захиравиро ба майдон овардем, тавонистем ҳисобро 3-1 намоем. аз ин ғалаба хурсандам, гуфт Тенхак. Решфорд ҳам дар мавриди ин бозӣ фикри худро баён дошт. баъд аз бохт дар бозии навбатӣ бояд ҳатман ғалаба кард. ин барои ҷиҳати равонии бозингарон нақши муҳим дорад. мо бозии хуб, хусусан дар қисми дуввум нишон дода ба даври навбатӣ наздик шудем. барои расидан ба қадри кори Тенхак аз дуриҳо бояд ба ёд овард. вақте ки Бенитес аз Реал барканор шуд, Рамос ишора кард, ки тактика ин танҳо як ҷиҳати кор аст. Сетьен пас аз Барселона ба чӯпонӣ машғул шуд. Сари дар Челси ва дар Ювентус танҳо як сол кор карду халос. яъне барои кор кардан дар дастаи топ на танҳо тактикаи хуб будан лозим аст, ҳамчунин хислатҳои дигар ҳам бояд дар худ дошт. Тенхак дар МЮ Роналдоро ба захира шинонду дар ниҳоят ӯро маҷбур кард, ки аз даста равад. баъд аз бохти бузургтарин тавонист дастаро сарҷамъ карда дар рақобати Лигаи Аврупо яке аз тимҳои сахтҷони испаниро тормор сохт. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки Эрик Тенхак маҳорат ва хислатҳои кор дар дастаҳои сатҳи баландтаринро дорад. иштирокчии дигари саршиноси Лигаи Аврупо дастаи Ювентус ба ҳисоб меравад. дигар аз ҳисоби 1-0 мо бояд ҳайрон нашавем. Ювентус бо чунин усул то ба финали Лигаи Чемпионҳо рафта буд. рақиби туриниҳо дар марҳилаи яккашниҳои дастаи Фрайбурги Олмон аст. голи ягонаи Анхел Ди Мария пирӯзии дастаи шаҳри Туринро дар бозии якуми ин марҳила таъмин кард. ба бозии дастаи Шахтёр минбаъд таваҷҷӯҳамон боз бештар хоҳад шуд. дар сафи ин даста мо акнун намояндаи Тоҷикистон Хусрав Тоировро дорем. дастаи ӯ бо Фейнор бозиро мусовӣ анҷом ба голи ягонаи Ракитский бозингари Нидерландиҳо Булада ҷавоб гардонду бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. Севилья гарчанде дар Испания дучори мушкилиҳои зиёд аст, дар Лигаи Аврупо анъанавӣ сахт бозӣ дорад. дар майдонҳои худ андалусо дастаи қавии Туркия Фенербахчеро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. Жоан Жордан ва Эрик Ламела дар охири рақобат дастаи худро ба пеш бароварданд. Арсенал дастаи якуми АПЛ ба рақобати шадид дар Португалия рӯбарӯ шуд. лондониҳо бо азоб машаққат бозиро 2-2 анҷом расонданд, вале барои ҳимоя Артета ҳаминро бояд гуфт, ки Арсенал бо ҳайати қариб 70% захиравӣ ба майдон омад. Рома Жозе Маурино дастаи Реал Сосидади Испанияро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. боз мегӯянд серия А заиф аст. ягон даста ғайр аз МЮ пас аз бозии якуми даври яккашниҳои Лигаи Аврупо бо боварӣ гуфтан наметавонад, ки ба даври чорякниҳои 90% наздик шуд. ПСЖ баъд аз он ки боз дар Лигаи Чемпионҳо ноком шуд, ба хулосае омад, ки боз хатти ҳамларо қавӣ намояд. тибқи хабарҳо Луиш Кампуш аллакай медонад, ки пеш аз ҳама тобистони соли ҷорӣ киро ба даста даъват мекунад. сухан дар бораи Бернардо Силва меравад. футболбози Португалия ҳамчунин дар маркази таваҷҷӯҳи дастаи Барселона аст ва аммо гуфта мешавад, ки каталониҳо бо сабаби мушкилиҳои молиявӣ наметавонад бозингарони навро ба сафи худ ҷалб кунад. ҳамчунин президенти Ла Лига Хавиер Тебас ваъда додааст, ки ҳамаи корро барои он анҷом медиҳад, то дар Барса ягон роҳҳои овардани бозингарони нав пайдо нашаванд. аз ин рӯ эҳтимоли гузариши ин футболбоз ба шаҳри Париж хеле зиёд буда метавонад. аллакай гуфтушунидҳо бо атрофиёни Силва оғоз гардиданд. мутахассисон аз он мегӯянд, ки ПСЖ бояд пеш аз ҳама дифоъгар ва нимҳиматгаронро бихарад. дар ин мавқеъ дастаи якуми Франсия мушкилиҳои зиёд доранд. бозиҳо дар Лигаи Чемпионҳо исбот карданд, ки ПСЖ даста набуда ҷамъи ситораҳо аст. Бернардо Силва як ситораи дигар хоҳад буд ва умуман ӯро дигар мо ҳамлагар гуфта наметавонем. бозиаш дар хатти нимҳимоя ба маротиб беҳтар аст.
рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Юдка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш кардан пули хуб ба даст овардан. Аллакай Лигаи Чемпионҳо оғоз шудааст ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд, ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Реал Мадрид тобистони соли ҷорӣ кӯшиши харид кардани Эрлинг Холландро хоҳад кард. Бозингари хатти ҳамлаи марказ айни замон дар Манчестер Сити хушбахт аст ва ба нияти рафтан дар вақтҳои наздик надорад. мағзи масъала дар қаллобиёи молиявист. Агар фаромӯш накарда бошед, Премер-лигаи Англия дастаи Манчестер Ситиро ба шумораи зиёди қаллобиёи молиявӣ гунаҳгор мекунад. Агар ҳамааш исбот шавад, бархи аслубозони асосии тим метавонанд тарки даста кунанд. Холланд ба Сити ба хотири бозӣ кардан дар дивизионҳои паст наомад. Аз ин лиҳоз Реал интизори хулосаи Премер-лигаи Англия дар ин масъала аст. Пештар Перес мехост ба мавзӯи харид кардани Холланд тобистони соли 2024 машғул шавад, вале масъалаҳои ҷорӣ ба ӯ имконияти беҳтари ҷалб кардани ҳамлагари норвегиро медиҳанд. Аз ин рӯ Эрлингро тобистони соли ҷорӣ метавонем дар Сантьяго Бернабеу бинем. ҳамчунин сабаби овардани ӯ метавонад амалҳои тобистони соли гузаштаи Мбаппе шаванд. Мадридиё метавонанд аз ин бозингар рӯй гардонда ба Холланд таваҷҷӯҳ кунанд. Роналду дар Арабистони Саудӣ мағлуб шуд. Дигар ҳеҷ кас парвои он ҳам надорад ки Роналду ҷузи як даста аст ки номи он Ал-Наср мебошад. Агар Роналду дар хонааш хоб ҳам бошад, мегӯянд ки Роналду мағлуб шуд. Аммо шикасти шаби гузашта бо иштироки Криштиану буд. Дастаи Ал-Наср бар муқобили Ал-Иттиҳод бозӣ кард. Ин рақобат бо ҳисоби 1-0 ба нафъи Ал-Иттиҳод ба анҷом расид. Баъд аз бозӣ Роналду чунин гуфт: аз натиҷаи ин бозӣ бисёр хавотир ҳастем. Бохт як қисми футбол аст. Бояд ҳарчи зудтар ин бохтро фаромӯш карда ба роҳи ғалабаҳо баргардем. Ин Ал-Иттиҳод даҳшати Роналду мешавад. Дар суперҷом ҳам ҳамин тим тавонист Ал-Насрро аз идомаи роҳи мубориза бенасиб кунад. Роналду дар ду бозӣ пайопай голу ассист надорад. баъди ин Криштиану ба ҷустуҷӯи чемпионати заифтар мебарояд. Ба Тоҷикистон биёяд, охир дар як бозӣ 6 гол барои ӯ кафолат дода мешавад. Агар дар футзали тоҷик бозӣ кунад, дар як бозӣ 40 гол камаш мезанад. Метавонед аз бозингарони эронии футзали тоҷик пурсед. Агар беҳазлу танз сухан шавад, Роналду дар ин рақобат он қадар намоён набуд. қисми бештари бозиро ӯ дар офсайд гузаронд. ду шаби охир барои мухлисони Мессию Роналду хеле вазнин сипарӣ шуданд. Танҳо як чиз боиси ҳайрат аст ки мағлубият дар Лигаи Чемпионҳо ва шикаст дар чемпионати Арабистони Саудиро дар як саф мондаанд. ба ҳамин тамом, боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.